дар натиҷаи ҷанги дуюми ҷаҳонӣ дар харитаи сиёсии ҷаҳон тағйироти зиёде ба амал омад. Давлатҳо барҳам хӯрда давлатҳои дигаре ба вуҷуд омаданд. Аз ҷумла давлати Корея ба ду қисм тақсим шуд: Кореяи Шимолӣ ва Кореяи Ҷанубӣ. Дар тӯри таърих ин ду кишвар якҷоя буданд ва таъриху фарҳанги умумиятҳои чандинсолаи муштарак доштанд. Аммо танҳо таи 75 соли охир тавофут ва дигаргуниҳои зиёд байни онҳо эҷод шудааст. Аз меъморӣ ва муҳандисии саркарда то тарзи зиндагӣ ва сиёсат. Дар ҳамаи ин мавридҳо ин ду кишвар бархилофи якдигар ҳаракат кардаанд. Барои фаҳмидани ин ки чӣ чизе боиси ҷудо шудани ин ду давлат шудаанд, бояд сафари кӯтоҳе ба таърихи онҳо дошта бошем. Салом бар шумо. Имрӯз ҳаракатҳои ҳайратангез байни Кореяи Шимолӣ ва Кореяи Ҷанубӣ бо ҳамдигар хоҳем дид. Дар Аврупо футбол дар ҷӯшу хуруш аст, зеро ҳамаи топ-чемпионатҳо баргаштанд. Бинобар ин дӯстони мо аз 1x барои ҳамаи бозиҳо ва дигар ҳодисаҳои футболӣ коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. Инчунин шумо имкон доред ки бо промокоди мо яъне NECA дар аввалин пардохт соҳиби 5000 рубле гардед. Маълумоти бештар дар комментария. Ин имкониятро набояд аз даст диҳед. Кореяи Шимолӣ номи расмияш Ҷумҳурии Халқии Демократии Корея мебошад. ин кишвар дар Осиёи Шарқӣ ҷойгир буда, пойтахти он шаҳри Пхеньян мебошад. Ин давлат ба дарёи Ҷопон ва дарёи Зард роҳи обӣ дорад. аҳолии ин кишвар ба 26 миллион нафар мерасад. Забони расмияшон бошад кореягӣ мебошад. Воҳиди пулияшон ван номида мешавад. Ин кишвар бештар бо кишварҳои Чин ва Русия ҳамкорӣ доранд. Ин кишвар кишвари кӯҳистонӣ буда, зиёда аз 70%-ашро кӯҳҳо ташкил додаанд. Зимистонҳо ҳарорати ҳаво то ба 13 градус хунук шуда, тобистон бошад ба гармӣ то ба 30 градус Селсия мерасад. дар Кореяи Шимолӣ танҳо як ҳизби коргарон фаъол буда, дигар ягон ҳизбе иҷозати фаъолият надоранд. Бо вуҷуди ки ин кишвар аъзои Созмони Милали Муттаҳид аст, аммо як ҳолати бисёр сахт нигаронкунандае дорад. Сафар бар он кишвар фақат гурӯҳ имконпазир аст ва он ҳам ба воситаи ширкатҳои махсуси сайёҳӣ Кореяи Шимолӣ ки бо онҳо ҳамкорӣ дорад. беҳтарин замон барои саёҳат ба ин кишвар фаслҳои баҳор ва тирамоҳ мебошад. Агар шумо ба Кореяи Шимолӣ сафар мекунед, пас бояд яъне ван дошта бошед, зеро дар дохили ин кишвар ҳамаи чиз бо қурби миллӣ хариду фурӯш мешавад. Истифодаи доллар ё дигар намуди пул қатъиан манъ мебошад ва мубодилаи асъор дар охири ин кишвар ғайриимкон аст. Аммо Кореяи Ҷанубӣ номи расмияш Ҷумҳурии Корея буда, пойтахташ шаҳри Сеул ва забони расмияшон забони кореягист. Аҳолии ин кишвар ду баробари аҳолии Кореяи Шимолӣ буда ба 51 миллион нафар баробар аст. Ин кишвар сатҳи ҳамворӣ дошта, ҳарорати ҳаво дар зимистон 13 градус хунук ва дар фасли тобистон то 30 дараҷа гарм мешавад. Воҳиди пулияшон вани Кореяи Ҷанубӣ мебошад. Кореяи Ҷанубӣ яке аз кишварҳои озоди дунё буда, президент ва парлумон дорад. Сиёсат низ дар ин кишвар бар хилофи Кореяи Шимолӣ тавассути якчанд ҳизб пеш бурда мешавад. ҳамкорони асосии ин кишвар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Ҷопон мебошад. Кореяи Ҷанубӣ кишварест ки ҳам дар соҳаи кишоварзӣ ва ҳам дар соҳаи саноат хуб пешрафтааст. ҳоло бошад ин кишвар дар соҳаҳои тараққиёти техника, сохти роботҳо, дорусозӣ ва санъати зебо дар дунё мавқеи номӣ дорад. ин кишвар барои сайёҳон ҳамеша омода аст ва дар он ҳама намуди асъор мубодила карда мешавад, аммо бартарӣ ба доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дода шуда аст. Аммо қаблан мардуми Кореяи Шимолӣ бештар ба саноат сару кор доштанд ва мардуми Кореяи Ҷанубӣ бошанд бештар кишоварзӣ мекарданд. Зеро замин дар Кореяи Шимолӣ кам ҳосил медиҳад, аммо дар Кореяи Ҷанубӣ дар як сол 2 маротиба ҳосил ҷамъоварӣ карда мешавад. Кореяи Шимолӣ танҳо бо Чин ва Русия ҳамкорӣ дорад. Дар ин кишвар соҳаҳои кайҳонӣ, ҳарбӣ, тараққиёти атомӣ каме ҳам рақобати ин кишварҳоро низ нигарон кардааст. Аммо Кореяи Ҷанубӣ на танҳо дар соҳаи кишоварзӣ, балки дар аксар соҳаҳо пешсаф буда, дар қатори 20 кишвари сарватманди дунё қарор дорад. вале Кореяи Шимолӣ баръакс дар шароити сахт ба сар мебаранд ва ба хотире ки дар ин кишвар маҳдудиятҳои шадид ҳукмрон аст, ба даст овардани маълумот оиди ин кишвар хеле мушкил аст. Аммо касоне ки аз он ҷо баргаштанд ё касоне ки тавонистанд аз Кореяи Шимолӣ ба Кореяи Ҷанубӣ гурезанд, ба вазъияти ин кишвар хуб баҳо надодаанд. Оморҳо нишон медиҳанд ки умри миёнаи аҳолии Кореяи Шимолӣ аз аҳолии Кореяи Ҷанубӣ 10 сол камтар аст. Ва сатҳи истеҳсолот низ дар Кореяи Шимолӣ нисбати Кореяи Ҷанубӣ 40 баробар кам
камтар аст. даромади миёна барои як нафар дар Кореяи Ҷанубӣ нисбати Кореяи Шимолӣ $3000 бештар мебошад. ҳарчанд дар Кореяи Шимолӣ сатҳи таваллуд ду баробар бештар аст, аммо аҳолии Кореяи Ҷанубӣ 24 миллион бештар аз аҳолии Кореяи Шимолӣ аст. қисми зиёди буҷаи Кореяи Шимолӣ барои сохтани силоҳ ва дигар таҷҳизоти ҷанг сарф мешавад. теъдоди низомиёни ин кишвар ки хеле серкор ҳам ҳастанд, зиёда аз 1 миллион нафар буда ба ҳар 1000 нафар 40 корманди низомӣ рост меояд. дар ҳоле ки дар Кореяи Ҷанубӣ теъдоди низомиён ба 700 000 нафар расида, ба ҳар 1000 нафар танҳо 13 нафар корманди низомӣ рост меояд. аммо аз як нигоҳ Кореяи Шимолӣ чандон кишвари бад ҳам нест. соҳаи сайёҳӣ аз соҳаи сердаромадтарин барои ин кишвар аст, аммо сайёҳӣ дар ин кишвар чандон осон ҳам нест. сайёҳон дар шаҳрҳои ин кишвар танҳо бо роҳнамоҳо ҳаракат кардан метавонанд. агар шумо мехоҳед ки аз маконҳои сайёҳӣ ин ҷо акс бардоред, бояд хеле бо эҳтиёт ин корро анҷом диҳед ва ё аслан ин корро анҷом надиҳед, ба хотире ки аксҳо ва наворҳои сабтшуда ҳангоми хориҷ шудани аз ин кишвар тафтиш карда мешаванд. аммо дар Кореяи Ҷанубӣ бошад вазъият тамоман фарқ дорад. барои сафар ба ин кишвар танҳо виза лозим аст. сайёҳон аз ҳар гӯшаву канори дунё ба ин ҷо сафар мекунанд ва бисёриҳо ҳам ин ҷоро барои таҳсили худ интихоб мекунанд. баъзеҳо ҳам барои кор ба ин ҷо меоянд. зиндагии аҳолии Кореяи Шимолӣ бештар ба зиндагии аҳолии Иттиҳоди Шӯравӣ дар солҳои 40 ва 50-уми асри 20 монанд аст. давлат ба мардум чизҳое мегӯяд ки аз ҳақиқат хеле дур мебошад. вазъияти зиндагии ин кишвар бештар тавассути касоне ки тавонистанд аз ин ҷо ба Кореяи Ҷанубӣ гурезанд барои телевизионҳо маълум карда шудааст. ба кӯдакони ин кишвар аз замони таваллуд ватанпарастӣ ва давом додани роҳи асосгузори ин давлат ёд дода мешавад. ҳатто дар мактабу донишгоҳҳо низ болои ин чиз бисёр таъкид карда мешавад. аммо Кореяи Ҷанубӣ тамоман роҳи дигарро пеш гирифтааст ва муваффақ ҳам шудааст ки лақаби бабри сиёҳро, яъне бабри осиёиро ба даст овардааст. ин кишвар робитаҳои васеъ иқтисодиву фарҳангиро бо кишварҳои ғарбӣ аз ҷумла бо Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба роҳ мондааст. ин кишвар бо доштани ширкатҳои бузурге мисли Hyundai, Samsung, LG ва ғайра тавонистааст бо кишварҳои абарқудрат мисли Ҷопон ва Чин ва ҳатто бо Иёлоти Муттаҳидаи Амрико рақобат кунад. аммо ҳар ду кишвар умумиятҳое ҳам доранд. аз ҷумла дар ҳар ду кишвар бо оила эҳтироми махсус доранд. падар сардори оила ба ҳисоб рафта, издивоҷ барвақт сахт танқид карда мешавад. дар Кореяи Шимолӣ ҳаргиз дар бораи масъалаҳои иқтисодӣ савол пурсидан дуруст нест. зиндагӣ кардан дар шаҳрҳои калони Кореяи Ҷанубӣ мисли Сеул монанди зиндагӣ кардан дар шаҳрҳои аврупоист. мошинҳои ҳозиразамон, биноҳои баландошона дили касро шод месозад. ба ҳамин хотир раҳбарияти дуруст ва тараққиёти илму техника ба зудӣ Кореяи Ҷанубиро боз ҳам ба қуллаҳои баланди муваффақият хоҳад расонд. аммо пойтахти Кореяи Шимолӣ Пхеньян дар рафти ҷанги дуюми ҷаҳонӣ ба пуррагӣ аз тарафи низомиёни Иёлоти Муттаҳидаи Амрико тормур карда шуда буд. баъд аз анҷоми ҷанг ин шаҳр аз нав созӣ шудааст ки монанди зиёд ба шаҳрҳои коммунистӣ дорад. аммо намуди зоҳирӣ ва муҳандисии шаҳр хеле бодиққат зери назар гирифта шудааст. дар ин шаҳр асосан се намуд бино сохта мешавад ва дида мешавад: биноҳои давлатӣ, муҷаззамаҳо ва биноҳои баландошона. аммо фарқияти калонтарини ин давлатҳо ки ҳама ҷаҳон онро ба осонӣ фаҳмида метавонад, ин ҳокимияти мардум аст. дар Кореяи Шимолӣ мардум арзиши чандоне надорад, фақат роҳбар асту низоми золимонааш. аммо дар Кореяи Ҷанубӣ мардум он қадар қудратманд аст ки метавонанд президентро аз вазифа дур созанд ва ҳатто ӯро ба хотири ягон ҷинояташ ба ҷавобгарӣ кашанд. соли 2018 суди олии Кореяи Ҷанубӣ президенти собиқи ин кишварро гунаҳкор донисту ӯро ба 24 сол аз зиндон маҳкум кард, чизе ки барои аҳолии Кореяи Шимолӣ фақат хоб ва хаёл буда метавонад. инак расидем ба анҷоми ин барнома. агар ба шумо ҳамин хел роликҳо писанд омада бошад, мо метавонем ки дар видеоҳои навбатӣ аз ҳар хел давлатҳо ба шумо хабар бидиҳем. ва агар ролик ба шумо писанд омада бошад, метавонед дар канали мо обуна шавед, зангуларо пахш намоед. як лайки дигар. то видеои оянда. дар паноҳи худо бошед. хайр.